Ассалому алайкум ба ҳама подписчикҳо. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Ирӯз бекор мондем, гуфтем я Моҳиқапи бирем, я рибаки бирем. Да видео лайк мониду, подписатсия кунеду, агар подписат кардаги набошед, мо запса сар мекунем. Ҳамин раҳро тамошо карда бирем то охира. اینجا افتوبک های ولی نصیب باشه رای پختکور داریم. رای پختکور داوز میریم یا جوی قاقلاوی دارو خاصه جو همجا میریم. یکی авто гарини гармай ҳозир мумкин 36 мумкин зиёд боша, мумкин 38 бошад ҳам пагода. ҳозир бирем ки ҷо аст ана таги як кӯпру ки агар ҳамҷо соз боша қами моҳиёро ягон киливат мекардагиашоно нишон метиҳем. Я тамошо кунед, я роҳат айда, я аҷоиб мешавад. насиб боша бирем. чанд рӯзи пеш да ози ями ядрӯзо шида ки хела салқин шидесай. наҷара пахтакор мегам, пахтакор бардарои пахтакор ҳам ҳастанд. ина ҳама ҷои каҳзаниро ёфтага гандулам бира ҳамҷа мезана каҳ кардиса нигаҳ кунед майда. Yoz be. Güzel. Traktör çufka desem.
аки тоҷдира мафилм тамошо мекунам. аки тоҷдим ина территория хонаца гузаштим ё ҳаминҷо дай короче кам. کجا رو؟ Вань. Моҳиқапи шакли набинам ин кливат мекуна амуш зурае. Як ҷоши дами поплавки мо. Ахи бе оли бе чақа наша. Чимон сырмон майда бдай иҷа овуш равон кашидеса сурба мебарам. Аминҷа парто, аминҷа. Чи Юсуфа бигӯ хелша биёра. Просто ҳозир кливат накардеса, агара кливат кинаку ҳамаи моҳиҳои дарёро меқапем. Кливат мекунем иҷа партем. Қапиди? Хиёл мебарай рави. Кирм дорам яйта? Биёрам. Не боло дай бехи турба дай. Нам боло купрук. Тра бурда савхи.
Ona bakayım turbo da neyse. Vay ne muhi kalon zaten. Metali barışa bardır ku bardır. Ne tanesi? Ruska da ya muhi kalon da Ruska da yeri. Papavuş bu izlora. Monk be. O da parça ku. Az beğendim. Dedi ya muhi zade gel. Bardır şaku. Ha bakar. Kaş uca kurayım bana bütün durmada. Ya o tepe bakar. Mohira kanon ya. Ne var o vurdu seşe. Yatık kabilenine. Ay bolo ne kaltını bu velik hey. Bir ay saygı ki. Böyle bir şey. O soza ya. Kalınaya meşala. Bir elimçe de parto. Az be. Kaşit burada bardo. Parto, payın da parto. Mere iyice parton şu. Oh ana. Ne ataydı ga? Çeşidi. Hava anca parça.